Барои шифову табобати дардҳои шумо ширкати доруҳои гиёҳӣ пешниҳод мекунад. Самиюван барои онҳое ки лоғар ҳастанд ва мехоҳанд вазн бигиранд. М плюс Эпимедиум гардиши хунро хуб намуда, барои ҳамхобагӣ нерӯ мебахшад. Малҳами Пигмента барои бемориҳои псориаз ва сафедшавии пӯст. Биндокс барои резонидани кирмҳои меъда ва рӯда. Миноксидил барои сабзонидани мӯи сар ва риш. Крем Фрек барои дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ. Равғани Хилби барои резонидани сангҳои гурда ва табобати он. Фотзорб барои кам кардани вазни зиёдатӣ. Дастрас намудани доруҳо ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври ройгон. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва касое ки дар ғарибӣ ҳастед. Худованд ҳамаи шуморо дар паноҳаш нигаҳ бидорад. Дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиши мо ҳамияе ки пеш аз видеоро тамошо кардан дар ҳамин видеои мо якта лайк монед ва ба канали мо ки меҳмон мешавед, тугмачаи подписаться ра зер кунед, шитоби ҳар рӯз аз наворҳои нав ба нави мо бохабар бошед. Барои ҳар яки мо ва шумо маълум аст, ки тӯли чанд вақт мешавад, баъд аз ҳамун ҳодисае ки дар Федератсияи Русия содир шуд, нисбати тоҷикон, нисбати муҳоҷирони тоҷик аллакай муомилаҳои бад шурӯъ шуд ва тақрибан 3-4 рӯз пеш дар аэропортҳо зиёда аз 500-600 нафар муҳоҷири тоҷик то 3 рӯза хоб карда натонистанд дохили, яъне ки сарҳади Федератсияи Русия шаванд. Аз ҳамин ҳисоб, дӯстони азиз, як хабаре ҳаст, ки бояд ман ба шумо бирасонам. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Федератсияи Русия Владимир Путин масъалаи муҳоҷирати кориро баррасӣ карданд. Роҳбарони Тоҷикистону Русия дар як суҳбати телефонӣ ҳамкориҳо дуҷониба, аз ҷумла дар бахши муҳоҷирати кориро баррасӣ карданд. Ва гуфте дар сомонаҳои иҷтимоии Парвиз ТВ низ, ки дар саҳифаи телеграмӣ ҳаст, мегӯяд, рӯзи 9 май бояд ҷаноби олӣ, яъне ки президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба Федератсияи Русия равад. Иншоалло, ки ҳамаш хуб мешавад, ноумед намешавем ва ҳар он чизе ки ҳаст, албатта, бар шумо дар кадом ҳолате ҳам набошад, хабаррасон мекунем. Пеш аз ҳама барои шумо мо тансиҳатию саломатӣ хоҳон ҳастем. Худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад.